дар тоҷикистон ин ба ҳама маълум аст ки ёфтани коршинос ё таҳлилгар душвортар аст. хеле душвор аст. Коршинос бисёр аст, лекин на ҳамаи онҳо тайёр ҳастанд ки ошкоро суҳбат кунанд. барои чӣ журналистон андешаро доранд ки нигоҳ доштани стандарти байналмилалӣ дар мо душвор аст? медонед, ба фикри ман ин душвор нест. Ин фақат ҳамкорони ман, ҳамкасбони ман, журналистон бояд маро дуруст фаҳманд. Ин ба фикри ман танбалӣ аст. танбалӣ аст. Ин сабабҳои худро дорад. Дар тоҷикистон ҳамин тавр шуд ки он фикрҳое ки масалан дар воситаи ахбор гуфтан мумкин нест, фикри озод ё танқид, ин ҳамаш ба сомонаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ кӯчида рафт. Ба фикри ман ҳоло дар тоҷикистон рӯзномаро пеш бурдан хеле душвор аст. салому алейкум. Подкасти медиаи нав ки мавсими дуюм аст аз Академияи Три Медведя пешкаши шумо аст. Подкаст дар доираи лоиҳаи IWPR таҳия шудааст. ҳадафи лоиҳа баланд бардоштани зарфияти насли нав, таҳлилгарон ва рӯзноманигорон аст ки таҳлили босифат ва дастрасро ба ниҳодҳои давлатӣ ва ҷомеаи Осиёи Марказӣ пешниҳод мекунад. Бо шумо ман Беҳрӯз Насриддинов ва суҳбат дорем бо муҳаррир ва ҳамоҳангсози барномаҳои IWPR дар Тоҷикистон Лола Олимова. Салому алейкум Лола. ва алейкум салом. хуш омадед мегӯем ба подкасти имрӯзаи мо. айни замон шумо дар Тоҷикистон формати наву шавқоварро ҷорӣ намудед ва бо ин формат вохӯриҳои экспертӣ гузаронида мешавад. бигӯед ки сари чанд вақт ин гуна вохӯриҳо умуман гузаронида мешаванд? ин вохӯриҳои таҳлилии экспертӣ ҳастанд. дар он коршиносон аз минтақаи Осиёи Марказӣ ки дар бораи масъалаҳо ва проблемаҳое ки сокинони Осиёи Марказиро ба ташвиш меоранд иштирок доранд ва ҳоло дар як моҳ 2 маротиба онҳо гузаронида мешаванд. умуман ки метавонад иштирокчии ин суҳбат ҳамчун иштирокчӣ метавонад ҳар одаме ки ба он шавқовар бошад ин вохӯриҳо. ҳамчун коршинос мо коршиносонро рости гап худамон даъват мекунем ва мавзӯъро интихоб мекунем аввал, баъд коршинос мековем, ҷустуҷӯ мекунем, меёвем, ба онҳо суҳбат мекунем. Албатта мо ҳам низ дар подкастҳо коршиносон, экспертҳоро даъват месозем. рости ман рӯи рост мегӯям ба шумо, бениҳоят танқисӣ мекашем бо ин. албатта дар шумо ҳамин бо ин чиз шумо рӯбарӯ ҳастед. кофту коб пайдо кардани, ҷустуҷӯ кардани коршинос хеле як кори душвор ҳаст. рости гап ба ман ҳамкоронам ёрдам мекунанд. рости гап ба мо чӣ кӯмак мекунад? оне ки мо коршиносонро аз тамоми минтақаи Осиёи Марказӣ даъват мекунем. дар Тоҷикистон ин ба ҳама маълум аст ки ёфтани коршинос ё таҳлилгар душвортар аст. хеле душвор аст. Коршинос бисёр аст, лекин на ҳамаи онҳо тайёр ҳастанд ки ошкоро суҳбат кунанд бо рӯзноманигорон, бо таҳлилгарон. ҳамин хел аст. давлатҳои Осиёи Миёна ки гуфтед, ин дар дигар давлатҳо яъне ки эксперт пайдо кардан навқадар душвор аст. Не, душворӣ дорад албатта, чунки мо дар он мамлакатҳои Осиёи Марказӣ дар баъзеш дафтари мо дар онҷо вуҷуд надорад, лекин кӯмак мерасонанд дар ин ҷо ҳамкасбон, ҳамкорон. баъд вақте ки ман масалан мавзӯъро интихоб кардам, дар вақти хондани мақолаҳо дар ин мавзӯъ номҳо пайдо мешаванд, мебинам ки муаллифи ин мақола ки аст, ба онҳо муроҷиат мекунам. ҳамин хел аст. аслан намояндагони корхонаҳои давлатӣ дар ин гуна барномаҳо кам иштирок мекунанд. бале кам. ба андешаи шумо чаро? бале кам иштирок мекунанд. ин аз маҳорати худи журналист вобастагӣ дорад ва аз мақомотҳо. ҳастанд мақомотҳои пӯшида, идораҳои пӯшида, ҳастанд мақомотҳое ки бо тайёранд ки бо рӯзноманигорон суҳбат кунанд. баъзе идораҳо талаб мекунанд ки ба онҳо мактуби расмӣ пешниҳод кунед, мо ин корро мекунем. ба фикри ман аз сараввал фикри шумо ин аз худи рӯзноманигор вобастагӣ дорад? албатта метавонад кормандони давлатиро, яъне ки намояндагои корхонаҳои давлатиро ба барнома даъват кунад ё ин ки над? 100%. агар хоҳед даъват мекунед, мековед, меёвед ва
уговорите его. Гап-гапи розноманигор будаст. Ну, конечно, это не так. То ин дараҷа аз рӯзноманигорам инқадар вобастагӣ надорад. Ҳастанд идораҳое ки тамоман пӯшида ҳастанд. Ба онҳо кор кардан ҷудоям душвор. Лола, чаро ҳамин формат ба миён омад умуман? ин формат аз мо вобастагӣ надошт. COVID-19 тамоми ҷаҳонро ба онлайн гузаронд. вақте ки пештар мо чунин чорабиниҳоро ки номаш мизи мудаввар буд мегузарондем, дар он коршиносо ҷамъ мешуданд ва таҳлил мекарданд. мулоқотҳои кӯтоҳ ҳам ба коршиносон муфид ҳастанд ва ҳам ба иштирокчиён, онҳое ки тамошо мекунанд. чунки як мавзӯи доғи рӯзро мо метавонем аз диди чор коршинос, аз диди коршиносе ки масалан дар Ӯзбекистон зиндагӣ мекунад, дар Қирғизистон зиндагӣ мекунад ё ин ки дар Қазоқистону Тоҷикистон, як масъала ҳаст ва онро мо аз диди коршиносони Осиёи Марказӣ мебинем. Масалан тамошобин ё ин ки иштирокчӣ, оне ки иштирок надорад дар худи суҳбат ё ки тамошо мекунад, хаста намешавад. Он хаста намешавад. ин хеле вохӯриҳо барои рӯзноманигорон ҳам хеле муфид ҳастанд, чунки дар ин ҷо шумо метавонед маълумоти зиёдеро дар як вақти кӯтоҳ бигиред ва барои кори ояндаатон мавзӯъ интихоб кунед. Мардум чӣ мегӯянд? Талаб мекунанд ягон чиз аз шумо, ё ин ки кӯтоҳтар шавад, намедонам, зиёд ки зиёдтар шавад? Не, албатта ҳар хел фикрҳо ҳастанд. баъзеҳо мегӯянд ки хеле кӯтоҳ аст, баъзеҳо мегӯянд ки дароз аст. коршиносон ҳам ба ҳамин фикр ҳастанд ки онҳо гуфтаниҳои зиёде доранд. дар вақти кӯтоҳ масалан на ҳамаи маълумоте ки доранд онҳо метавонанд фикри худро баён созанд, фикри худашонро баён созанд. аммо мо ҳоло ҳаминро интихоб кардем. ҷомеаи навин ҳоли дигаргун шудан дорад, яъне ки мо мехоҳем намехоҳем ба формати нав мегузарем. мегуфтед ба андешаи шумо ҷиҳати мусбии гузариш ба ин формат дар режими онлайн дар чӣ аст? афзалият дар ин аст ки ин гуна вохӯриҳо хароҷоти бисёрро талаб намекунанд. дуюм афзалият ин ки шумо аз коршиносон таҳлили онҳоро, яъне экспертизаи онҳоро метавонед гиред дар бораи он ё он масъалае ки мо матраҳ месозем. плюси калони дигар ин аст ки чунин вохӯриҳо мо метавонем вазъро дар ҳамаи мамлакатҳои Осиёи Марказӣ бубинем. масалан як мавзӯъ ҳаст, масалан наздик шудани толибон ба сарҳади Тоҷикистону Ӯзбекистон. мо метавонем инро матраҳ мекунем ва фикр ва диди коршиносон аз дигар мамлакатҳо ҳам мо метавонем дар он ҷо бинем. манфӣ ин аст ки масалан баъзе вақт коршинос на он қадар шавқовар гап мезанад. шумо ҳамчун баранда медонед ки вақте ки нағз гап мезанӣ, вақте ки хушрӯ гап мезанӣ, диққатро ҷалб мекунӣ. баъзе вақт ҳамаи коршиносон наметавонанд ин хел диққатро ҷалб кунанд ва масалан тамошобин ё ин ки иштирокчӣ ин дилгир мешавад. аммо ин ба фикрам дар нишастҳои офлайнӣ ҳам ҳамин гуна проблема вуҷуд дошт ва ба фикри ман ин гуна мулоқотҳо бисёртар плюс доранд, на минус. яъне ки шумо ба фикр аст ки зиёдтар, яъне ки паҳлӯи мусбӣ дорад режими онлайн, ин гуна барномаҳо хубтар аст. шумо метавонед аз тамоми гӯшаҳои дунё таҳлилгаронро, коршиносонро ҷалб кунед ва он проблемае ки шуморо ташвиш медиҳад, шумо дар ҳамон ҷо матраҳ мекунед. лозим нест ки хароҷоти зиёдро сарф кунед. аз дигар давлат самолёт қати биёяд ё набиёяд. ҳоло тамоми ҷаҳон ба фикрам ба ин гуна формат гузаштааст ва вақт нишон дод ки
ин формат хеле писанд омад ба мардум. лола, имрӯзҳо риоя намудани мувозинат ва бетарафӣ барои журналистоне ки мехоҳанд низои сарҳадиро инъикос кунанд хеле душвор аст. Барои офиси шумо ки ҳам дар Тоҷикистон буд ва ҳам дар Қирғизистон фаъолият мекунад, имкон буд то аз вазъи ба миён омадани, яъне ки омадаро инъикос намояд ва чӣ тавр ин амалӣ мегашт? чизе ки шумо ҳозир гуфтед, ин хеле таассуфи гарони мо ҳаст. Чунки 20 сол шуд ки IWPR дар минтақаи Осиёи марказӣ стандартҳои меъёрҳои байналмилалии журналистикаро ворид мекунад. Ва мутаассифона муноқишаи охири сарҳадии байни Тоҷикистону Қирғизистон нишон дод ки журналистон аз иҷрои вазифаи худашон дур шуданд. Яъне на танҳо онҳо шиддати низоро хомӯш карданд, балки баръакс онҳо шиддатро дучанд зиёд карданд. Ин аламовар аст, чунки IWPR яке аз ташкилотҳое ҳаст ки дар тӯли 20 сол дар минтақаи Осиёи марказӣ меъёрҳои байналмилалии журналистикаро ворид намудааст. мо худамонро ҳамчун офиси Осияи марказӣ маъруфӣ мекунем ва ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Қирғизистон офис дорем. Ва хурсандона ки ҳамаи ҳамкорони ман масъулиятнокиро ҳис карданд. Чунки мо рӯзноманигорони худамонро меомӯзонем ки таваззунро риоя кунед, стандартҳои байналмилалиро риоя кунед. хурсандона ки мо худамон ҳамин гуна қонуну қоидаҳоро риоя мекунем. Барои ҳаминам ташаккур ба шумо ки шумо мушоҳида кардед ки мо тавонистем аз ин проблема бароем, бо сари баланд бароем. айни замон моро зиёде аз рӯзноманигороне ки ҷавон ҳастанд ва нав қадамҳои худро гузошта истоданд тамошо доранд ва ба назарам ба онҳо ҳам низ муроҷиат карда гуфтан лозим аст ки кори асосии рӯзноманигор, яъне ки журналист, бояд ҳатман ин бетараф буданаш, яъне ки як тараф як паҳлӯи дигарро ё ин ки як тарафи дигарро гирифтан лозим нест. албатта гуфтан дар кор аст. мо дар фаъолияти худамон тренингҳои зиёде доштем. мутаассифона як чанд сол шуд мо ин гуна тренингҳоро нагузаронда будем дар бораи меъёрҳои байналмилалии журналистика. аммо онҳое ки бо мо кор мекунанд ҳеҷ вақт намегузоранд ба худ ки талаботҳои ки мо ба онҳо омӯзондем онҳоро риоя накунанд. мо гап задем дар бораи масалан ҳамон стандартҳои байналмилалӣ дар байни рӯзноманигорон. Барои чӣ журналистон андешаи онро доранд ки нигоҳ доштани стандарти байналмилалӣ дар мо душвор аст? медонед, ба фикри ман ин душвор нест. Ин фақат ҳамкорони ман, ҳамкасбони ман, журналистон бояд маро дуруст фаҳманд. Ин ба фикри ман танбалӣ аст. Танбалӣ аст. бале, ин танбалӣ аст, барое ки мо вақте ки меомӯзонем, масалан ҳар як калимае ки журналист дар маводи худаш гузошт, онро бояд ва исбот кунад. баъзе вақт дар толори судӣ ҳам бояд исбот кунад. ҳамин гуна мо талабот дорем ва ин талаботи баландам бошад. ба фикри ман журналисти масъулиятнок бояд ҳамин хел кор кунад. онҳое ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд медонанд ва ба фикри ман душвор нест. Фикри шумо дар он аст ки ин танбалӣ аст? ба фикри ман танбалӣ аст. шояд ки ин формат нав аст барои ҳолон ки дар ин формат кам кор кардаанд ва маълумоти бештар надоранд. мумкин ман мегӯям ки мо таи чанд сол аст ки пеш тренингҳои зиёде доштем. масалан Зебо Тоҷубаева ин тренингҳоро гузашт, ман худам ин тренингҳоро гузаштем. мо дар ҳамин стандартҳо, меъёрҳо кор карда истодем. ба фикрам душвор нест. мумкин онҳое ки ҳоло кор мекунанд, як чиз дигар ҳаст. аз соли 2014 мушоҳида мекунам ки вақте ки дар ҷаҳон ҷангҳои информатсионӣ гуфтани гап шуд, масалан пропаганда зиёд шуд, бисёре аз расонаҳои бузурги ҷаҳонӣ аз меъёрҳо даст кашиданд.
ин таъсир мерасонад ва ин таъсир расон ба ин муноқишаи охирӣ ба инъикоси муноқишаи охирӣ байни марзи тоҷикистону қирғизистон ба фикрам ҳамин гуна рафтори ҷаҳонӣ масалан воситаҳои ахбори ҷаҳонӣ таъсири худашонро расонданд. чӣ гуна инро бартараф кардан мумкин аст? бартараф кардан як роҳ дорад. омӯзондан ва бори дигар омӯзондан. бале. лола мегуфтед айни замон дар тоҷикистон яъне ки мардум зиёдтар таваҷҷӯҳ мекунанд, яъне ки хабарро пайдо мекунанд, хабарҳои тару тозаро аз блогерҳо, аз сомонаҳои иҷтимоӣ, лек аз васоити ахбори оммаи расмӣ камтар яъне ки хабар мегиранд. фикри шумо оиди ин? камтар хабар мегиранд, камтар мумкин таваҷҷӯҳ медиҳанд. ин сабабҳои худро дорад, чунки дар тоҷикистон ҳамин тавр шуд ки он фикрҳое ки масалан дар воситаи ахбор гуфтан мумкин нест, фикри озод ё танқид, ин ҳамаш ба сомонаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ кӯчида рафт. ин ба монанди фейсбук. ба монанди фейсбук. масалан дар он ҷо мардум проблемаҳои худашонро ҳал мекунанд аз фейсбук. ман як чизро, ман фикри ақидаи шахсии ман аст, як чизро намефаҳмам в лаҳзае ки манам истифода барандаи сомонаи иҷтимоии фейсбук ҳастам, лек лаҳзае ки мебинед дар як гурӯҳи муайян навишта шудааст, фарз кардем намедонам ман аз кадом беморие азият мекашам, зери ҳамон посте ки гузошта шудааст намедонам 500 комментария навишта шудааст ва 500 нафар 500 фикр карди табобат мекунанд. инашам ҳаст. инашам ҳаст. мутаассифона ин ба фикри ман ин медонед ин як хоси одамизод ҳаст. хоси одамизод аст. масалан ҳоло дар интернет табобатро ҳам мекованд мардум, ҳоло на ба духтур, на ба табиб муроҷиат мекунад, дарав ба интернет муроҷиат мекунад. дар интернет метавонед шумо ёвед, яъне ки мас зиёд таваҷҷӯҳи мардум ки ба васоити ахбори оммаи расмӣ намоқадар таваҷҷӯҳ доранд ба сомонаи иҷтимоӣ, ин якумаш ки онҳо як ниёзе доранд, гуфтед шумо мехоҳанд ягон маълумоти бештар пайдо кунанду баҳс бошаду суҳбат кунанд ва фикри худро озодтар баён карда метавонанд дар сомонаи иҷтимоӣ. бале, сабаби асосӣ оне ки дар сомонаи иҷтимоӣ ба фикри мардуми мо ҳар чизе ки хоҳӣ ту метавонӣ онро баён кунӣ. ин аст якум сабаб. дуюм, метавонанд дар он ҷо танқид кунанд, масалан бисёртар суҳбат кунанд. мардум ҳоло ки алалхусус баъди оне ки COVID-19 ҳамаро пахш кард, мардум ҳозир чӣ мегӯянд, ба қавли ба забони русӣ ин можно спокойно посплетничать. Можно спокойно посплетничать в социальной сети. ғайбаткунон ҷамъ меоянд. бале ҳамин хел аст, лекин албатта аз шабакаҳои иҷтимоӣ на фақат ғайбат пайдо кардан мумкин, лекин ин хоси одамизод ҳаст. дуюм, он ки дар он ҷо озодона метавонанд фикри худашонро баён кунанд. сеюм, он ки блогерҳо ҳозир медонед блогерҳоро меомӯзонанд ва онҳо аз технологияҳои нави замонавие ки дар сомонаҳо кор мекунанд онҳо хабардор ҳастанд. онҳо дарав қабул мекунанд, дарав метавонанд масалан ҷалб кунанд, аудиторияи калонро ҷалб кардан метавонанд. мутаассифона баъзе воситаҳои ахбори мо ин корро карда наметавонад. барои ҳаминам дар тоҷикистон ба фикри ман ҳоло ҳам он тренди ки мо гуфтем бисёртар ба воситаҳои ахбор бовар намекунанд, бисёртар ба блогерҳо бовар мекунанд. инам як чӣ мегӯянд, тренди замонавӣ аст. ба андешаи шумо имрӯз васоити ахбори оммаи мо чӣ камбудӣ дорад? ба фикри ман шумо камбудиёш аз ман хубтар медонед. воситаҳои ахбори мо, лек шумо имрӯз ба ҳайси меҳмон ҳастед, суҳбат ба шумо дорем. бале, воситаҳои ахбори мо камбудиҳои зиёде доранд. якум, ба фикрам ки онҳо пули кам доранд.
наметавонанд масалан ба кордонон корбарон масалан ба рӯзноманигорон як маоши хубро пешниҳод кунанд. Якум. Дуюм ки масалан ҳамаи таҷҳизоте ки доранд масалан кӯҳ намешавад, онро дарав алиш кардан дар кор, масалан 3 моҳ ба як бор, ним сол ба як бор. Ки ин корро метавонад карда? Ҳеҷ кас. боз чӣ? камбудӣ он аст ки ҳоло ҳам ҳаракат, суръат дар воситаҳои ахбори мо кам вуҷуд дорад. Намерасад ҳамин чизҳо. Масалан воситаҳои техникӣ намерасад, инро гуфтем. баъзан мутахассисоне ки масалан метавонанд дарав видеоро омода кунанд, ин мутахассисонро надоранд, ё ки маблағ надоранд ки ин мутахассисонро ҷалб кунанд. аз ин мебарад ки боз бармегардем ба ҳамон ки маоши хуб бошад, мутахассисе ки маоши назм мегирад ва ӯ сари вақт корҳои худро ба тезӣ анҷом дода метавонад. пешсафии ҳар як корхона, хусусан воситаҳои ахборам, аз 3 чиз иборат аст: аз макони хуб, аз таҷҳизоти хуб ва аз мутахассиси хуб. вақте ки аз 3 чиз якташ набошад, кор пеш намеравад. масалан макони хуб доранд, ҷои хуб доранд, техникаи хуб доранд, мутахассиси хуб надошта бошад, агар кор пеш намеравад. дар барномаҳои гузаштаи мо аксари меҳмонон назари худро дар бобати он доштанд ки дар Тоҷикистон рӯзномаи дилхоҳро рӯи кор овардан ва маҳбубияти зиёдро ба даст овардан мумкин аст. ба фикри шумо оё иқтидори матбуоти даврӣ боқӣ мондааст ё ин ки не? Не. ман фикр мекунам не. ба фикри ман ҳоло дар Тоҷикистон рӯзномаро пеш бурдан хеле душвор аст, чун маблағи зиёдро талаб мекунад. коғаз, масалан типография, баъд расондан ба ҷои лозимӣ, ба хонанда. ин чизҳо аз байн рафтанд дар Тоҷикистон. масалан ҳозир ки масалан агар рӯзномаи ҳаррӯза бошад, ки тайёр аст ки 3 сомон ё 4 сомон, ба фикрам ҳозир ба 1 сомон ҳеҷ кас намефурӯшад рӯзномаи худро. Ки тайёр аст ки 3 сомон, 4 сомон, 5 сомон ҳар рӯз ё ки дар як ҳафта як бор сарф кунад. ояндаи васоити ахбори оммаи мо? ман оптимист ҳастам. албатта дар журналистикаам бисёр чизо тағйир ёфтанд, аммо журналистика оянда дорад, чуноне ки одамият дар рӯи замин зиндагӣ мекунад, ҳамон тавр журналистикаам зиндагӣ мекунад. ташаккури зиёд мегӯем лола ба шумо ки имрӯз меҳмони мо гаштед. дӯстони азиз, ин подкасти мо медиаи нав буд ва фаромӯш намекунем ёдрас мешавем ки подкасти мазкур дар доираи лоиҳаи IWPR таҳия шудааст. ҳадафи лоиҳа баланд бардоштани зарфияти насли нав, таҳлилгарон ва рӯзноманигорон аст ки таҳлили босифат ва дастрасро ба ниҳодҳои давлатӣ ва ҷомеаи Осиёи марказӣ пешниҳод мекунанд. муҳтавои подкаст назар ва дидгоҳи онҳо танҳо ба муоллифон марбут буда метавонад ба мавқеи расмии IWPR мухолифат дошта бошад. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.